Новое радио. ассалому алайкум мегӯем бори дигар ба ҳамаи он нафароне ки ин дам гӯш ба садои мавҷи нав доред. Ин радиои нав. инҷом дар барномаи шумгӯи бетанаффус меҳмон дорем. Ин ҳам бошанд намояндагон аз интернет мағозаи Гелос ки аллакай фаъолияти худро ба роҳ монда, мавқеи худро дар соҳаи хариду фурӯш пайдо карда истодааст. Дурдона Шарифзода ва ҳамчунин Саодат Мирзоева, хушомадед ба радиои нав. ассалому алайкум. ташаккури зиёд Зарнигор. Саломат бошед. миннатдории хешро ба шумо баён мекунем. Бисёр аҷоиб, не? Махсусан барои интернет мағоза Гелос як меваи бисёр болаззате ки дар фасли тобистон дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон мерӯяд, дарахти он парвариш мешавад. Мо шумо бисёр дӯст медорем. Барои чи ин интернет мағоза Гелос ном гирифт? Барои он ки Гелос бомаза аст, ё ки барои он ки он намуди зебо иштиҳоовар дорад, ё ки ин як роҳу воситаи соҳаи маркетинг аст ки метавонад мизоҷро ба худ ҷалб намояд? Аз кадом сабаб интернет мағоза Гелос ном гирифт? Гелос меваи дӯстдоштатарини халқи тоҷик мебошад. аз ҳамин лиҳоз мо мехоҳем ки дар дили ҳар як халқи тоҷик ҷой гирем. бале, Гелосро интихоб кардем. интихоби хуб аст. То он ҷое ки ман медонам, интернет мағозаи шумо албатта барои бонувон пешниҳод мекунад либосҳои занонаро ва Гелос ҳам ин як рамзи ширинӣ, назокат, зебогӣ барои зан аст ва махсусан бонувон дӯст медоранд меваҷотро ба ин чиз таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. Инак ман ҳамчунин мехоҳам бифаҳмам ки анамон молу маҳсулоте ки интернет мағозаи Гелос барои мизоҷони худ, барои харидорони худ пешниҳод мекунад. маҳсулоти пешниҳод мекардаи интернет мағозаи Гелос ин аз куҷо дастрас мешавад, аз кадом кишварҳо, умуман истеҳсоли кадом давлатҳо аст либосо? маҳсулотҳои Гелос танҳо аз давлати Туркиё мебошад. сиҳфаташ хуб. ман инчунин мехоҳам ки бо Саодат низ ҳамсӯҳбат шавам. Саодат, имрӯз чӣ гуна аст корбарӣ бо харидорон? Чиро барои шумо ҳамчун як мутахассисе ки махсусан бо мизоҷон, бо харидорон кор мекунед, дар кору фаъолияти шумо чӣ аз ҳама муҳим аст ва кадом ҷойҳое ҳаст ки бисёр заҳматталаб аст, диққати махсусро талаб мекунад аз шумо? бисёр соҳаи худро нағз мебинам. нағз мебинед? беҳтарин. ин муҳим аст. ва нағз медидам ба ҳамин хариду фурӯш бисёр нағз медидам. ба мақсади худ расидам. вақте муштарии мо мебиён чизи худашонро меёбанд, ман бо ваё кор мекунам, ба ваё ҳар як хости зани худамонро меёбам. маҳсулоти хоси дилашонро меёбам. чизи худро ёфта бо хурсандона мераванд. хурсандона баромада мераванд. яъне ки дар вақти интихоби ягон намуди молу маҳсулот ба маслиҳатҳои шумо гӯш медиҳанд. бале, инам хеле хуб аст. ва боз чизе ки мо мехоҳем бидонем оид ба кору фаъолияти анамин интернет мағоза, афзалияти интернет мағозаи Гелос аз дигар рақибони худ дар чи аст? афзалияти Гелос ин дар он аст ки яъне мо маҳсулотро аз истеҳсолкунанда, яъне аз Туркиё харидорӣ мекунем. истеҳсолкунандагоне ки бисёр қувваи зиёд сарф мекунанд, яъне дизайн мекунанд, матоъ мехаранду медӯзанд. онҳо фоидаи кам дар болояш мемонанд. мо бошем онро харидорӣ карда ба мизоҷони худ мебиёрем. яъне шумо гуфтанӣ ки шумо молро аз худи истеҳсолкунанда бидуни миёнарав харидорӣ мекунед ва аз он сабаб ки онҳо ба шумо молро дар шакли як лухт мефурӯшанд, он қадар фоизи баландро намегузаранд дар болаш. мо ҳамчун як миёнарав дар мубайн мешавем, якум даст дар болояш кам монда ба муштариёни худ дастрас мекунед, харидор пешниҳод мекунед. хуб азизони дил, идома медиҳем. барномаи шумгӯи бетанаффус аст. шумо метавонед ана ҳамин лаҳза аллакай саволҳои худро пешниҳод кунед ба рақами Viber. нафароне ки воқеан мехоҳед ҳамеша зебо бошед, ҳамеша либосҳои шумо мувофиқу ҳамқадами замон бошанд, ин албатта интернет мағозаи Гелос аст. шумо метавонед ки муроҷиат кунед, маҳсулоти дилхости худро аз он ҷо пайдо кунед. интихоб ниҳоят васеъ аст. махсусан дар замони муосир интихоби интернет мағозаҳое ки дар пойгоҳҳои иҷтимоӣ хеле зиёданд. барои чӣ махсус интихоб кунад интернет мағозаи Гелосро? барои чӣ? аз нигоҳи худи шумо. дар Гелос
хуб аз ҳама нархҳои дастрасдан ин бисёр ҳамаи мизоҷинои мо медонанд. Якумаш вақташон эконом мешавад. мо сайт дорем. На ин ки ҳама мефаҳманд сайт чи аст. Бисёре хиёл мекунанд ки ин ҳамон интернет-магазине ки ҳама дорад, ин Facebook, Instagram. На самом деле мо сайтамон www.gelos.tg. хуб, сомонаи махсус алоида. Сомонаи махсус. Вақти харидор вақт надорад, бале, бар сайти мо даромада харидорӣ мекунад, чанд либосро интихоб мекунад. Дар хона нишаста тамошо мекунад, интихоб мекунад, фармоиш медиҳад. фармоиш ме мо дастрас мекунем интихоби кардагиашонро. хело вақташон сарфа мешавад. баъде ки молҳои мо мераванд ба дасти онҳо, мизоҷони мо дар хона ба ҳазор примерка мекунанд, пӯшида мебинанд ки андоза чӣ аст, качествашон мебинанд, ҳамаи чизро дида интихоб мекунанд кадомашро ки маъқул кардан, ҳамон чизро мегиранд. баъд мешавад ки размер туғри намебиёд, бале, андоза туғри намебиёд. инро метавонанд иваз кардан, дигар маҳсулот ба дигар маҳсулот метавонанд ки иваз кунанд. харидорони асосии мол маҳсулоти интернет мағозаи Gelos кадом тоифа табақаи занҳо мебошанд? Нафароне ки масалан шояд дар хона бештар бо тарбияи фарзанд машғуланд, нафароне ки ҳар рӯз дар идораи ба кору фаъолият мераванд, ё ки хонумоне ки бо тиҷорат машғуланд. Мармад, дар ҳақиқат мо ҳамаи тоифаҳои занҳои тоҷика ба назар гирифтагӣ дорем. Тоифаҳое ки кор мекунанд, хона ба менишинанд, мактабхон, яъне ҳамаи тоифаҳоро мо ба назар гирифтагӣ. яъне ҳамаи онҳо харидорони шумо ҳастанд. вақте ки мо сомона ё ки саҳифаи иҷтимоӣ мегӯем, масалан як нафаре ки нав дар бораи шумо маълумот пайдо мекунад, чӣ гуна метавонад ки ба сомонаи шумо ворид шавад, аз шумо дархост ё ки фармоиши молу маҳсулот намояд? бонувонимон метавонанд бар сомонаи www.gelos.tg даромада аз он ҷо ҳамаи маҳсулоти мо дида метавонанд. дар сомонаи www.gelos.tg аз он ҷо яъне маҳсулот фармоиш дода метавонанд. бале, бештар фармоишотро аз куҷо анамин кормандони шумо қабул мекунанд? дар воқеъ дар сомона ё ки дар саҳифаи инстаграмӣ? мо ғайр аз сомонаву саҳифаҳои инстаграму фейсбук дорем кол-центр, яъне мо дорем рақами кӯтоҳи 190. ҳар як мизоҷони мо, ҳар як бонувони зебои мо метавонанд ба рақами кӯтоҳи 190 занг зананд. яъне агар дар наздашон телефон ё компютер дошта бошанд, ба сайт дароянд, молҳое ки аз он ҷо дида истодаанд гап зананд, яъне артикул дорад, гап зананд ки ҳамин чизо оё нақдӣ ҳаст, андозаҳошон. бале, духтарони мо аз он ҷо мегӯянд ки ҳаст ё нест, гирифта ба онҳо равон мекунанд. яъне бояд бо мо қайд кунем, ин ҳатмӣ аст ки ҳамаи молҳои мо нақдӣ мебошад. нақд аст? бале, чизе ки дар сайту дар ҳамон сомонаҳои фейсбуку инстаграм ҳаст, ҳамаш нақд мебошад, не дар ҳамин ҷо дар склад. беҳтарин аст. ва анами интернет мағозаи Gelos аз рӯи кадом принсипҳо кору фаъолияташро пеш мебарад ки аз дигар интернет мағозаҳо фарқ дорад? принсипи мо ҳамин ки якумаш бо нархи дастрас ба ҳамаи бонувон дар оянда бар ҳамаи халқи тоҷики худамон дастрас кунем. то есть ҳамин нархи мо ҳама вақт бо нархи дастрас мемонад. ва дар саҳифаи инстаграмии шумо қайд шудааст ки ҳамаи маҳсулотҳо дар шакли нақд ва 3 баробар арзон аз нархи бозор. чӣ хел масалан шумо дар ҳақиқат исбот карда метавонед ки 3 баробар арзон аст? якум ки даст ки ҳастем, барои ҳамин мо молҳоро дар шакли яклуқ мегирем, барои ҳамин нархҳои мо дастрасанд, бо дар болоаш кам мемонад, фоизи кам мемонад. ва ҳамчунин вақте ки ягон бону ё ки ягон духтари зебо аз шумо маҳсулотро харидорӣ кард, дар давоми чанд муҳлат вай ҳаққу ҳуқуқ дорад ки маҳсулотро бозпас баргардонад бо баъзе сабабҳо? дар муҳлати 14 рӯз бонувони мо метавонанд баргардон ё иваз кунанд. омада ба мы с радостью, с удовольствием мы қабул мекунем, барои он ки мо гарантия дорем бар качество, кафолат дорем. омада иваз карда метавонад дар муҳлати 14 рӯз ё возврат кунад, баргардонад. яъне ки вақте ки моли ба таби дили худро пайдо намекунад, метавонад ки пурра маблағро баргардонад. бале, ҳамин гуна имконият аст? бале. аҷоиб буд. ин албатта аз он далолат медиҳад ки ба маҳсулоти пешниҳод менамудаи худ интернет мағоза боварии комил дорад.
ва ҳамчунин бояд бигӯем ки интернет мағозаи гелос барои харидорон чӣ гуна афзалиятҳоро пешбинӣ мекунад. Аниқтараш хизматрасонӣ. Вақте ки аз шумо ягон маҳсулотро харидорӣ мекунанд, чӣ гуна хизматрасониро шумо барояшон пешниҳод карда метавонед. Шояд ин дастрасии молу маҳсулот аст, шояд дигар хизматҳоест ки дар ҳамин интернет мағозаи гелос вуҷуд дорад. Саодат ин кас кор бо мизоҷон мекунад. ин кас курсҳои дизайнерӣ хондагӣ, мизоҷоне ки ба худ либоси масалан мувофиқ интихоб карда наметавонанд, ин кас ки аз ин чиз дарак доранд метавонанд ба рангу рӯяшон, ба қадашон либосро интихоб карда пешниҳод кунанд. Яъне либоси дурустро ба воситаи Саодат метавонанд ки интихоб кунанд ва албатта аз машвараташон истифода баранд. Беҳтарин. Зангаст биёта мешунавем. Алло. салом алейкум апай Занигор. Шомтон бахайр шодӣ боша. Ташаккури зиёд ба шумо. Овозтон хаста набоша. Меҳмони шуморо хушомадед мегӯм. Ташаккури зиёд. Апаҷон, як савол доштам. Марамат. Ҳамин апама номерои телефоншона ҳафтада ҳамин интернет баъд ки занг бизан. Интернет яъне саҳифаи анами интернет мағоза ҳаст ва сомонааш ҳам ҳаст. Айни замон дурдона барои шумо мегӯянд. Марамат. Ба апаҷон ман як саволи дигар доштам ки барои не чӣ кардан дар инам вибр кунам чӣ кунам мо ана чӣ даем ку бохтар даем ку. Хуб. Ҳамда доставка исно надоран охия. ҳозир ҷавоб медиҳанд ба саволи шумо. Хуб, мегӯянд ки дастраскунӣ ҳаст барои он ки аслан саволи бисёр ҷоиз. Тоҷикистон албатта кунҷу канори минтақаи калон аст албатта ва маҳсулоти шумо маҳсулоти интернет мағозаи гелос уман ба тамоми Тоҷикистон дастрас аст ё ки не? Ташаккури зиёд бародари азиз. Бале, мо муштариён дорем дар вилояти Хатлон. Мо муштариён дорем дар вилояти Суғд. Хуб. Рақамҳои моро пурсидан, ман пештар қайд кардам 190 ба рақамҳои кӯтоҳ метавонанд занг зананд ба 190 ва хостан фаҳмидан ки аз куҷо метавонем молҳои шуморо бубинем, интихоб кунем. Бале, аз куҷо интихоб кунем. Ба браузери Google медароянд. хуб, gelos.tj медароянд. амҷа сомонаи мо мебарад, амҷа интихоб карда ё ин ки аз ҳамон сомона заказ мекунанд ё ин ки ба рақами кӯтоҳи 190 занг зада фармоиши худро дастрас мекунанд. Ба бохтар мо дорем. Бале бародари азиз, мо дорем, дастрасӣ карда метавонед. Вақте ки масалан ягон харидор аз шумо молу маҳсулот фармоиш медиҳад, гӯем 4-5 адад чизе ки барояш писанд омад, аз сомонаи шумо даромад тамошо кард ва чун мегӯянд аз наздик дидан ин боз як таъсири дигари худро дорад. Вақте ки аллакай дастрас шуду бароишон писанд наомад, метавонанд ки боз пас гардонанду ягонтояшро харидорӣ накунанд. Мо пештар ҳамо қайд кардем ки аз сайт метавонанд чандта чиз ба дилашон наздикро фармоиш кунанд. Мо бурда мерасонем. Чизи дилхоҳашонро мехоҳанд гиранд. Агар мабодо андозааш нашуда бошад ё ки хай маъқул нашуда бошад ё ки назебида бошад, ягон мушкилӣ нест, метавонанд нахаранд. Албатта ин боз барои баланд бардоштани ҳуқуқи истеъмолкунанда таъсири хуби худро мерасонад ва мо гуфтанӣ ҳастем ки анамон молҳои шуморо танҳо метавонанд дар сомонаатон бинанд ё ки дар шакли зиндаам онро ба ҷое рафта бубинанд, бо чашмашон метавонанд. Нияти асосии мо мехоҳем ки бонувонимон вақти худро сарф накунанд. Вақти зиёдӣ сарф накунанд. Бале, агар омадан хоҳанд, бале, метавонанд, ягон мушкилӣ нест. ин ба мо хеле шинос аст. Вақтро бонувон бештар барои интихоб сарф мекунанд. ҳатто агар дар бозор мағоза агар 3 соат ҳам гарданд, давр зананд, як чизро нахаранд ҳам пушаймон мешаванд, харанд ҳам пушаймон мешаванд. бе ягон хавотир метавонанд заказ кунанд ва қавли рӯзҳо ягон риск намебинанд. Метавонанд гиранд, метавонанд нагиранд. барои ҳамин дар ин ҳавои сарду хунук аз хона баромадан набарояну ҳам хел фармоиш кунанд, мо дастрас мекунем. барои манфиати ҳамаи бонувон ки мехоҳед нобаста аз фаслҳои сол ҳамеша либосҳои зебову шинам ба бар карда бошед, албатта ёдовар мешавем барои интихоби васеъи либосҳо ва барои бо чашмони худ онро дида интихоб кардан ворид шавед ба www.gelos.tj ва ё занг занед ба рақами кӯтоҳи 190. нафароне ҳастанд ки аллакай одат карданд барои харидорӣ кардани
либос молу маҳсулот махсус аз интернет-мағозаи Гелос. барои ҳамонҳое ки доимӣ аллакай аз шумо харидорӣ мекунанд, ягон афзалиятҳо ҳаст, ягон гӯем чизҳое ҳаст аз тарафи интернет-мағоза ки метавонанд истифода баранд? бале зарнигарҷон, дар пастаяни клиент мегӯянд. хоб мизоҷи доимӣ мизоҷонҳоямон ин бисёр ҳастанд ва ба онҳо дар соли нав мо ба онҳо падарка туҳфа бурдем. Неожиданно аҷоиб буд. бисёр хурсанд шуданд, бо бисёртар моро дӯст доштанд, телефон карданд. меҳрашон, муҳаббаташон, боварияшон, самимияташон зиёд шуд. ва албатта фикр мекунам ки ин боз дар оянда барои устувор шудани муносибатҳои хариду фурӯшии шумо бо мизоҷон мусоидат мекунад. чӣ таманниёт доред ба занҳои зебои тоҷику тоҷикистонӣ? аввалан бори дигар ташаккури зиёд зарнигор барои даъвататон. бонувони азиз ҳамеша зебо бошанд. ин муҳим аст, бовар кунед. ҳамеша зебо ба гелос бошанд. албатта ва ман низ аз номи худам, аз номи радиои нав ба ҳардуи шумо барои меҳмон буданатон дар барномаи шомгоҳи бетанаффус изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам. дар оянда барои пешрафту шукуфоии кори интернет-мағозаи Гелос ба шумо муваффақияту бурдбориҳу дастовардҳои аз ин ҳам бузург таманно дорам. бигзор ҳамеша ба шарофати молу маҳсулотое ки шумо ба бонувон дастрас мекунед, ҳамеша бонувони мо зебо, назаррабо ва дар назари азизи дилашон нотакрор бошанд. бори дигар хушомадед. шом бахайр бошад. муваффақият ба шумоён. азизони дил, дар ҳамин ҷо фурсати барои барномаи шомгоҳии бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. мо бо шумо хайру хуш мекунем. тамоми ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. хайрезон ҳамеша дар мавҷи нав бошед. Новое радио. Новое радио. Новое